бино бар ҳукми додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Баҳром Азаматов, масъули бахши тақсими рақамҳои давлатӣ барои воситаҳои нақлиёт дар вилояти Суғд бо 2 моддаи қонуни ҷазо, вайрон кардани қоидаи ҳаракати роҳ ва истифодаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва аз беэҳтиётӣ дар хатар монондан ва боиси марги ҷабрида шудан гунаҳкор дониста шуд. вокуниши ӯ наздикон ё вакили дифояш дастрас нашудааст. ин масъала низ норӯшан аст ки оё воқеан ӯ паси фармони мошин буд ё бародараш. Баҳром Азаматов аввали моҳи октябри соли гузашта дар шаҳри Хуҷанд қоидаҳои ҳаракати нақлиётро поймол карда ба садамаи боис гашт ки сабаби марги як корманди пулис ва маҷрӯҳ шудани 2 нафари дигар шуд. бино бар ҳукм ин шахс пас аз адои муҳлати ҳабс то 3 сол наметавонад ба кор дар корхонаҳои давлатӣ роҳ дода шавад. Баҳром Азаматови 34 сола яке аз кормандони баландмақом дар мақомоти бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд буд. бо иштироки вай шаби 3 октябр ҳамин ҷо дар рӯи пули Исмоили Сомонӣ ё маъруф ба пули кӯҳнаи шаҳри Хуҷанд садама рух дода буд ки дар пайи ин ҳодиса Акбар Ғаффорзодаи 32 сола муфаттиши шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ҷон бохта, 2 ронандаи дигар бо номҳои Ҷаҳонгир Файзуллоев ва Далер Маҳмудов сокинони шаҳри Хуҷанд захмӣ шуда буданд. Акбар Шарифӣ, сухангӯи риёсати корҳои дохилии вилояти Суғд, баъд аз 2 рӯзи ҳодиса ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки Баҳром Азаматов бо мошини ҷип Мерседес Бенц GL ба самти муқобил баромада ба мошини Акбар Ғаффорзода бархӯрдааст. дар ин ҳодиса ба иттилои расмӣ боз 2 мошини Мерседес Бенц ва як худрои дамғаи Nexia зарар дидаанд. дар ҳамин ҳол ҷабрдидагон ва наздикони онҳо розӣ нашудаанд бо хабарнигорон суҳбат кунанд ва маълум нест ки зарари расонидашуда ҷуброн шудааст ё не. қаблан чанде аз расонаҳои мустақил бо такя ба манобаи худ дар мақомоти қудратӣ дар бораи боздошт шудани Рустамхоҷа Азаматови 23 сола бародари Баҳром Азаматов иттилоъ дода буданд ки гӯё дар шаби ҳодиса мошини Мерседес Бенц GL таҳти идораи ӯ қарор доштааст. назари худи Баҳром Азаматов ё пайвандони ӯ дар робита ба ҳукми додгоҳ маълум нест. дақиқ нест ки онҳо дар бораи ҳодиса чӣ назар доранд ва то куҷо иттиҳоми эълонкардаи мақомотро қабул мекунанд. садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳои Тоҷикистон бахусус бо иштироки мақомдорон ё фарзандони онҳо ҳамеша пурсару садо ҳастанд. дар миёни маъмултарин қонуншиканиҳо ҳаракат бо суръати баланд, риоя нашудани қоидаҳои ронандагӣ, мастӣ ва надоштани ҳуҷҷати ронандагӣ номбар мешаванд. моҳи феврали ҳамин сол Султонҷон Султонов, сардори шӯъбаи кофтуқоби ҷиноии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзобро ки дар як садамаи маргбор гумонбар дониста мешавад, дастгир ва аз мақомаш барканор карданд. дар садамаи дигари нақлиётӣ бо ширкати Ислом Анварзода, муовини пешини додистонии ноҳияи Фирдавсӣ, овозхони шинохта Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат расида буд. соли гузашта бар асари 1109 садамаи нақлиётӣ 376 шаҳрванд ба ҳалокат расида ва 1266 нафар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.